шоҳмод ин туғёнест ки аз он магаз қобили ошомидан ва фил тавони шино карданро дорад. Салом тамошобинони азиз, барномаи навбатии Фарзин аст. дар ҳамин вақту соат манзури шумо. дарси имрӯза давоми дарси гузашта мебошад, яъне дар бораи қалъабандӣ. мавзӯи имрӯзаи мо қоидаи шоҳмод дар чунин мавридҳо қалъабандиро иҷозат намедиҳад, яъне ки дар кадом мавридҳо. дар 5 маврид мо қалъабандиро дар бозии шоҳмод наметавонем иҷро кард. бачаҳои азиз, агар муҳраи шоҳ пеш аз қалъабандӣ ягон гаштро иҷро кунад, дар ин ҳолат қоидаи шоҳмод қалъабандиро иҷозат намедиҳад. яъне ки масалан мо агар қалъабандӣ накарда дар мобайни бозӣ ё ин ки дар аввали бозӣ бо шоҳ ҳаракат кунем, шоҳро гирифта чӣ ба хонаи Е2, ба хонаи Д2 ё ин ки ба хонаи Е1 гашт кунем, баъди гашти ҳариф мо қалъабандӣ карда наметавонем, аз сабабе ки мо бо муҳраи шоҳ ҳаракат кардем. аз ҳамин сабаб қоидаи шоҳмод ба мо қалъабандиро иҷозат намедиҳад. аллакай бо шоҳ гашт кардаем, наметавонем қалъабандиро иҷро кунем. дар дуюм ҳолат, агар муҳраи шоҳ дар майдони муҳраи ҳариф, яъне ки таҳти ҳуҷуми шоҳ бошад, дар он ҳолат мо қалъабандиро иҷро карда наметавонем. яъне чӣ тавр? ҳозир мо муҳраи филро гирифта ба хонаи Б4 мегузорем. дар инҷо чӣ тавре ки шумо дида истодаед, бачаҳои азиз? айни ҳол фили сиёҳо ки дар хонаи Б4 ҳуҷум карда истодааст ба шоҳи сафедо. дар ин ҳолат қоидаи бозии шоҳмод ба мо иҷозат намедиҳад ки қалъабандиро иҷро кунем, аз сабабе ки муҳраи ҳариф ба мо айни ҳол ҳуҷум карда истодааст. дар мавриди сеюм бошад, агар муҳраи шоҳ ба таври гаризанталӣ қалъабандӣ кардан хоҳад, яъне ки дар ин ҷо фили сафедҳо дар хонаи С4 қарор дорад. айни ҳол мо мехоҳем ба таври гаризанталӣ қалъабандиро иҷро кунем. дар ин ҷо қоидаи бозии шоҳмод ба мо имкон намедиҳад ки қалъабандиро иҷро кунем, аз сабабе ки фили сиёҳо хонаи F1-ро таҳти назорати худ гирифтааст. аз ҳамин сабаб мо наметавонем қалъабандиро иҷро кунем. чӣ тавре ки гуфтем, хонаи F1 таҳти ҳимояи фил қарор дорад. аз ҳамин сабаб қалъабандӣ карда наметавонем. дар ин ҷо мо метавонем қалъабандии дарозро иҷро кунем. чӣ тавре ки мебинем, ягон муҳраи ҳариф ба мо ҳуҷум накарда истодааст. ягон хонаҳое ки D1, C1, B1-ро дида истодаем, таҳти ҳуҷуми ҳариф наистодааст. мо метавонем қалъабандиро бо ана ҳамин тарз иҷро кунем, яъне ки қалъабандии дароз карда метавонем, кӯтоҳ карда наметавонем, аз сабабе ки хонаи F1 таҳти ҳимояи фили сиёҳо қарор дорад. бачаҳои азиз, дар ҳолати чорум бошад, агар миёни муҳраи шоҳ ва муҳраи рух ягон муҳраи дигар қарор дошта бошад, яъне ки ягон муҳраи дигар истода бошад, дар ин ҳолат мо наметавонем қалъабандиро иҷро кунем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, аз сиёҳо муҳраи фил дар хонаи F8 қарор дорад. чӣ тавре ки мо мебинем, дар ин ҷо мо қалъабандиро карда наметавонем, аз сабабе ки фил сади роҳи муҳраи шоҳу муҳраи рух қарор дорад. аз ҳамин сабаб қоидаи шоҳмод ба мо имкон намедиҳад ки қалъабандиро иҷро кунем. дар ин ҷо сафедҳо қалъабандии кӯтоҳ карда метавонанд, аз сабабе ки дар миёни муҳраи шоҳ ва муҳраи рух ягон муҳра наистодааст. аз ҳамин сабаб мо метавонем қалъабандиро бо ана ҳамин тарз иҷро кунем. бачаҳои азиз, дар қоидаи панҷум бошад, дар кадом ҳолат мо қалъабандиро иҷро карда наметавонем. агар муҳраи рух дар аввал ё дар мобайни бозӣ ба дилхоҳ майдон гардад, яъне ки гашт кунад, яъне ки ба хонаи А1, пас ба хонаи А2 агар гашт кунад, мо наметавонем пас аз ин гашт, агар муҳра ба ҷои аввала баргардад, мо наметавонем қалъабандиро ба самти дароз
иҷро кунем аз сабабе ки аллакай муҳраи рух гашт кардааст. аз ҳамин сабаб мо қалъабандӣ самти қалъабандии дароз карда наметавонем аз сабабе ки рух аллакай гашт кардааст. агар ки рухи дигар ҳам ки дар хонаи ашак истодааст бо ин ҳам гашт карда ба ҷои аввала боз гардад, на тарафи қалъабандии кӯтоҳ на тарафи қалъабандии дароз мо наметавонем қалъабандӣ кунем аз сабабе ки ҳар дуи рухҳои мо аллакай гашт кардаанд. аз ҳамин сабаб қоидаи бозии шоҳмол иҷозат намедиҳад ки мо қалъабандиро иҷро кунем. аз ҳамин сабаб бачаҳои азиз, агар хоҳед ки қалъабандиро иҷро кунед, шумо метавонед пеш аз муҳраҳои сабукро баровардан, пеш аз муҳраҳои филу рухро баровардан, шумо метавонед қалъабандиро иҷро кунед. бачаҳои азиз, айни ҳол мегузарем ба тахтаи электронӣ. дар инҷо чӣ тавре ки дида истодаем, дар инҷо оварда шудааст 6 то тахта. айни ҳол ба тахтаи электронӣ якчанд амалҳоро мебинем ки чӣ сафед чӣ сиёҳ қалъабандӣ карда метавонад ё на. чӣ тавре ки дида истодаем, дар тахтаи якум сафедҳо метавонад қалъабандии кӯтоҳро иҷро кунад. дар сади роҳи шоҳ ва муҳраи рух ягон муҳраи дигар ҷойгир нест ё ин ки таҳти ҳимояи муҳраи ҳариф қарор надорад. дар ин ҷо мо метавонем қалъабандиро ба самти кӯтоҳ иҷро кунем. шоҳро гирифта ба хонаи Ж1 мегузорем, пас он рухро гирифта ба хонаи F1. бачаҳои азиз, ба тарафи дароз, яъне ки ба қалъабандии дароз ба мо имконият намедиҳанд аз сабабе ки дар сади роҳи шоҳ, муҳраи шоҳ ва муҳраи рух фарзин ва фил истодааст. аз ҳамин сабаб мо тарафи, яъне ки мо қалъабандии дарозро иҷро карда наметавонем. танҳо дар ин ҷо дар тахтаи якум сафедҳо қалъабандии кӯтоҳро иҷро карда метавонад. сиёҳҳо низ ҳамчунин ба мисли сафедҳо танҳо қалъабандии кӯтоҳ карда метавонанд. шоҳи сиёҳҳоро гирифта ба хонаи Ж8 мегузорем, пас он рухро гирифта ба хонаи F8. кане ки ба ман мегӯяд ки дар тахтаҳои боқимонда чӣ тавр сафед ва сиёҳ қалъабандиро иҷро карда метавонад. марҳамат ба мо бежан гап мезанад ки дар тахтаи дуюм сафед ва сиёҳҳо қалъабандиро иҷро карда метавонанд ё на. дар тахтаи дуюм сафедҳо қалъабандӣ карда наметавонанд, зеро рухи сафедҳо гаштааст. чӣ тавре ки мебинем сиёҳҳо қалъабандӣ кардаанд. дар тахтаи сеюм дар тахтаи сеюм бошад, мо қалъабандиро иҷро карда наметавонем, зеро шоҳи мо ҳаракат кардааст. бале, дар тахтаи сеюм мо сафедҳо қалъабандӣ карда наметавонанд аз сабабе ки аллакай шоҳ гаштааст. аз ҳамин сабаб мо аз қалъабандӣ маҳрум мешавем. чӣ тавре ки шумо дар тахтаи сеюм дида истодаед, аллакай сиёҳ қалъабандии кӯтоҳро иҷро кардаанд. дар тахтаи чорум бошад, дар тахтаи чорум мо наметавонем қалъабандии кӯтоҳро иҷро кунем, зеро дар сатҳи роҳи мо муҳраи фил ва асб ҷойгир аст. мо метавонем қалъабандии дарозро иҷро кунем, зеро дар сатҳи роҳи мо ягон муҳра ҷойгир нест. яъне ки шоҳи сафедҳоро гирифта аз хонаи Е1 ба хонаи С1 ҳаракат мекунем ва пас он рухро гирифта ба хонаи тавассути шоҳ ба хонаи Д1 мегузорем. дар тахтаи чорум чӣ тавре ки дида истодаем, сиёҳҳо метавонанд қалъабандии дароз ё ин ки кӯтоҳро иҷро кунанд. дар тахтаи чорум сиёҳҳо наметавонанд қалъабандии кӯтоҳ ё дарозро иҷро кунанд, барои он ки дар сатҳи роҳи онҳо муҳраҳои худ ҷойгир аст. аз ҳамин сабаб онҳо қалъабандӣ карда наметавонанд. дар тахтаи панҷум дар тахтаи панҷум мо қалъабандӣ карда наметавонем, зеро фарзини сиёҳҳо ба шоҳи мо
ҳуҷум карда истодааст. ҳуҷум карда истодааст. Аз ҳамин сабаб наметавонем қалъабандии дарозро иҷро кунем. сиёҳо бошад, сиёҳо бошанд, онҳо ҳам қалъабандии дароз ва ҳам қалъабандии кӯтоҳро иҷро карда метавонанд. офарин. Дар тахтаи шашум дар тахтаи шашум мо наметавонем қалъабандиро иҷро кунем, зеро фарзини сиёҳо ба шоҳи мо ҳуҷум карда истодааст. сиёҳо метавонанд ҳам қалъабандии дароз ва ҳам қалъабандии кушодро иҷро кунанд. бале бежан. Дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаем, бежан дуруст ҷавоб дод. Дар тахтаи шашуме ки дида истодаем, айни ҳол шоҳи сафедҳо наметавонад қалъабандии дарозро иҷро кунад, аз сабабе ки муҳраи фарзини сиёҳо ба шоҳи сафедҳо ҳуҷум карда истодааст. аз ҳамин сабаб мо наметавонем қалъабандиро иҷро кунем. айни ҳол чӣ тавре ки дида истодаем, сиёҳо метавонанд ҳам қалъабандии кӯтоҳро иҷро кунанд, метавонанд ҳам қалъабандии дарозро. бо хоҳиши бозингар худаш метавонад яке аз ин қалъабандиҳоро иҷро кунад. айни ҳол мегузарем ба ҳолати дигар. чӣ тавре ки бачаҳои азиз дар ин ҷо дида истодаем, оварда шудааст ки оё метавонад чӣ сафед чӣ сиёҳ қалъабандиро иҷро кунад. чӣ тавре ки дар тахтаи якум дида истодаем, сафедҳо қалъабандии кӯтоҳ карда наметавонад, метавонанд танҳо ба қалъабандии дароз ҳақ доранд. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, аспи сафедҳо дар хонаи асе ҷойгир аст. айни ҳол рух аспи сиёҳо дар ин ҷо хонаи беякро таҳти ҳимояи худ гирифтааст. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо аспи сиёҳо хонаи беякро таҳти назорати худ гирифтааст. мо метавонем шоҳро гирифта ба хонаи се як гузорему рухро гирифта ба хонаи D1. айни ҳол мо метавонем шоҳи сафедҳоро гирифта ба хонаи C1 гузорему рухро гирифта ба хонаи D1. дар ин ҷо ба мо чӣ тавре қайд кардем, муҳраи рух аз хонаи Б1, яъне ки таҳти ҳимояи асп қарор дорад, қалъабандии дарозро иҷро кардем. дар ин ҷо танҳо муҳраи шоҳ наметавонад қалъабандиро иҷро кунад дар он ҳолате ки хоначаҳое ки анамин хонаи D1, яъне ки хонаи C1 таҳти ҳимояи муҳраи ҳариф қарор дошта бошад, наметавонад дар он ҳолат қалъабандиро иҷро кунад. мо мегирем қалъабандии дарозро иҷро мекунем. дар ин ҷо муҳраи рух, яъне ки аз хонаи Б1 ки таҳти ҳимояи асп қарор дошт, метавонад гузарад. дар ин ҷо ягон аҳамияте надорад ки муҳраи рух аз хонае ки таҳти ҳимояи муҳраи ҳариф аст гузарад. мо метавонем қалъабандиро бо хубӣ анҷом диҳем. чӣ тавре ки дида истодаем, сиёҳо дар ин ҷо танҳо қалъабандии кӯтоҳро иҷро карда метавонанду халос. яъне ки муҳраи шоҳи сиёҳоро гирифта ба хонаи G8 мегузорем, рухро гирифта ба хонаи F8 мегузорем. танҳо қалъабандии кӯтоҳ карда метавонему халос. қалъабандии дароз карда наметавонем, аз сабабе ки байни муҳраи шоҳ ва рух фил истодааст. кане ки метавон гуфт ки дар тахтаи дуюм мо қалъабандиро иҷро карда метавонем ё на? марҳамат ба мо марҳабо мегӯяд ки дар тахтаи дуюм қалъабандӣ карда метавонем ё на? дар тахтаи дуюм сиёҳо наметавонанд қалъабандӣ иҷро кунанд, зеро ки шоҳи онҳо гашт кардааст. аллакай гашт кардааст. аз ҳамин сабаб аз қалъабандии дароз ва ҳам кӯтоҳ маҳрум мешавад. дар тахтаи сеюм бошад, дар тахтаи сеюм мо шоҳро гирифта ба хоначаи J1 мегузорем ва рухро гирифта ба хоначаи F1 мегузорем. офарин. сиёҳо ба мисли тахтаи дуюм наметавонанд қалъабандӣ кунанд, зеро ки шоҳи онҳо гашт кардааст. офарин. бале, марҳабо, бисёр хуб қайд кард. акнун мегузарем ба ҳолати дигар. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дида истодаем, дар ин ҷо ба мо оварда шудааст ки ҳар чӣ зудтар ки метавонад қалъабандиро иҷро кунад. дар тахтаи якум чӣ тавре ки дида истодаем, муҳраҳо ба ҳолати аввала, яъне ки чӣ тавр ҷойгир мешавад муҳраҳои сафедҳо дар тахтаи шоҳ, дар тахтаи
шоҳ мод. Дар тахтаи дуюм бошад, сафедҳо наметавонад на қалъабандии кӯтоҳ ва на дарозро иҷро карда наметавонад, аз сабабе ки дар сади роҳи шоҳ ва рухҳо муҳраҳои худ истодаанд, аз ҳамин сабаб қалъабандӣ карда наметавонанд. сиёҳҳо бошад, танҳо қалъабандии кӯтоҳро иҷро карда метавонанду халос. яъне ки шоҳро гирифта ба хонаи Ж8 мегузорему рухро гирифта ба хонаи F8. кани кӣ мегӯяд ки дар тахтаи сеюм сафед ва сиёҳҳо қалъабандӣ карда метавонад ё на? марҳамат, Абубакр гап мезанад. ба тахтаи сеюм хеле дида истодаем, сафедо қалъабандӣ карда наметавонанд, сиёҳҳо қалъабандӣ карда метавонанд, ба тарафи кӯтоҳ қалъабандӣ карда метавонанд. шоҳро гирифта ба Ж8 мемонем, рухро ба F8 мемонем. офарин. дар ин ҷо сафедҳо наметавонанд қалъабандии кӯтоҳ ва дарозро иҷро кард, аз сабабе ки дар сади муҳраи шоҳ ва рухҳо муҳраҳо ҷойгиранд. аз ҳамин сабаб мо наметавонем қалъабандиро иҷро кунем. сиёҳҳо бошад, танҳо қалъабандии кӯтоҳро иҷро карда метавонанду халос. яъне ки шоҳро гирифта чӣ тавре ки Абубакр қайд кард, шоҳро гирифта ба хонаи Ж8 мегузорему рухро гирифта ба хонаи F8. офарин Абубакр. кани дар тахтаи чорум буда? ба тахтаи чорум сафедо қалъабандӣ карда наметавонанд, рӯҳи онҳо гашт карда истодаанд. аз сабаби қалъабандиро иҷро карда наметавонанд ки ҳар дуи рухи онҳо аллакай гашт кардаанд. аз ҳамин сабаб на қалъабандии кӯтоҳ ва на дарозро иҷро карда наметавонад. сиёҳҳо бошад, муҳраи сиёҳҳо бошад, ба мисли сафедо қалъабандӣ карда наметавонад, аз сабабе ки дар сари раҳи он муҳраҳо истодаанд. кане ки бо Абубакр ҳамроҳ шуда дар тахтаи панҷум ва шашум ба мо мегӯяд ки сафед ва сиёҳ ки тезтару зудтар қалъабандӣ карда метавонад. марҳамат, Элмира ба мо гап мезанад ки дар тахтаи панҷуму шашум чӣ тавр қалъабандиро ҳар чӣ зудтар иҷро карда метавонем? чӣ тавре ки ба мо дар тахтаи панҷум оварда шудааст ки шоҳи сафедҳо ҳарчи зудтар бо роҳи осонтар шоҳи худро гирифта ба хоначаи С1 гузошта ва рухро гирифта ба хоначаи D1 гузошта ва ӯ ҳарчи метавонад зудтар ҳамин қалъабандиро иҷро кунад. сиёҳҳо метавонанд танҳо қалъабандии кӯтоҳро иҷро карда метавонанд. дар тахтаи шашум бошад, сафедҳо наметавонанд ҳамин қалъабандӣ кунанд, чунки онҳо бо шоҳи худ гашт карда истодаанд. бале, Элмира дуруст қайд кард. офарин Элмира. дар тахтаи шашум бачаҳо чӣ тавре ки дида истодаем, шоҳи сафедҳо аллакай гашт кардааст. аз ҳамин сабаб мо аз қалъабандӣ маҳрум мешавем, яъне ки наметавонем қалъабандиро иҷро кунем. наметавонем на қалъабандии дароз ва наметавонем на қалъабандии кӯтоҳро иҷро кард. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, муҳраҳои сиёҳ ҳамаашон дар ҳолати аввала истодааст, яъне ки онҳо ягон гаштро иҷро накардаанд. аз ҳамин сабаб мо қалъабандӣ карда наметавонем, барои он ки чӣ тавре ки дида истодаем, дар сади роҳи шоҳ муҳраҳои худ ҷойгиранд. аз ҳамин сабаб қалъабандӣ карда наметавонем. бачаҳои азиз, дарси имрӯзаи мо дар бораи қоидаи шоҳмод дар кадом мавридҳо қалъабандиро маҳрум кардааст. ба шумо маълум шуд? бале. офарин бачаҳои азиз, аз ин ҷо маълум мешавад ки қалъабандӣ яке аз амалиётҳои муҳим дар бозии шоҳмод ба ҳисоб меравад. яъне ки агар мо қалъабандиро дуруст иҷро кунем, бозӣ ба манфиати мо мешавад. бинандагони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. агар шумо мехоҳед ки дар барномаи мо иштирок кунед ва фикру мулоҳизаҳои худро пешниҳод кунед, пас метавонед ба мо муроҷиат намоед. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. хайр тамошобинони гиромӣ, то барномаҳои дигар шоду пирӯз бимонед.